Ассалому алайкум, ҳамватанон. Дар шаҳри Панҷакин сехи пеноблок набуд, пеноблок шудем мана. Марҳамат ба касоне ки дар кор муроҷиат кунедон. Ин бародаро гипсоблок не, газоблок не, пеноблок. Ин касоне ки дар шаҳри мусофирӣ дар сохтумон кор кардагӣ ин чиза нағз мефаҳманд. Ин бародаро размерош 20-30 ҳаст замокдорош, ман ин дарун ба дарун дар омда мерӯд. ҳаст абишнеш, ҳаст тумба барои 4 угли хона дунаш ба бе апаловка арматур монда бетон заливат мекунед он. Ман ин болош ба сесмопояс ба латок дунаш ба арматур монда бетон заливат мекунед он. Ман ин перегородка 12-30-60. ин бародаро лайс гладкий. ин ба шарт не шкатурка, одамо шкатурка назидосен. Ротбанк ёки шпаклёвка мекунед. Экономичный мешавад шумо ба. Баъд ин хуш бошад агар бародаро чилла намедарод мана. Чилла кити задосем мана намедарод ягон тиш. Намедарод. Мана. Ино хуш бошад чилла намедарод. Марҳамат ба касоне ки дар кор муроҷиат кунед. Худо нигаҳбонатон бод.